салом ба мухлисони беҳтарин бошгоҳи олам Барселона. Шаби гузашта Барселона дар меҳмонӣ бо дастаи Мальорка бозӣ дошт ва 3 имтиёзи навбатӣ ба даст овард. Барселона дар мавсими имсола 9 бозӣ дар меҳмонӣ барпо намудааст. 4 бозӣ бо Рональд Куман ва 5 бозӣ бо Хави. Дар 4 бозие ки Рональд Куман дар меҳмонӣ гузарон, Барса ҳамагӣ 1 гол зад. Дар 5 бозии охире ки Хави дар меҳмонӣ гузарон, Барса 10 гол задааст. Акнун соли навро Барселона бо ғалабаи нав оғоз намуд ва дар саҳифаи тозаи имсола 3 имтиёз навишт. Дӯстон, вақтҳои охир дастгириятон кам аст. Аз ҳамин сабаб мотиватсияи манам барои гузарондани прямой эфир кам шуда истодааст. Як лайк ва як комментария барои шумо он қадар мушкил аст ки монда наметавонед. Хай майлаш, мегузарем ба бозӣ. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Тамошои бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар гузаронед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро Хави чунин интихоб кард. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Араухо, Пике, Гарсия, Мингеса, нимуҳофизатгарон Рики Пуч, Френки де Йонг, Нико, ҳамлагарон Юдгла, Люк де Йонг, Ахумач. Дар оғози бозӣ Пике як зарбаи ҷаримавии хатарнок иҷро кард ва баъдан зарбаи Ахумачро дарвозабони Мальорка рафт кард. Дар дақиқаи 29 стуни дарвоза баъд аз зарбаи Люк де Йонг Мальоркаро аз гол хӯрдан наҷот дод. Ҳамагӣ дар як дақиқа 2 маротиба Люк де Йонг зарбааш ба стуни дарвоза бархӯрд ва ин дафъа бо усули қайчӣ зарба зад. Дар дақиқаи 44 баъд аз партофти ҳавоии Мингеса Люк де Йонг билохира бо сар зарба зада ҳисоби бозиро кушод ва бо ҳамин қисми аввал ба анҷом расид. Дар қисми аввали бозӣ ё чашмони ман хира буд, ё ки Ибрагимович мӯи сарашро зар карда ба Барселона баргашт. Люк Ибрагимович де Йонг ҳамаро дар қисми аввал талхакаф кард ва зарбаи дуюми ӯ қариб стуни дарвозаи Маноло Рейнаро мешикаст. Ба фикрам баъди зарбаи Люк де Йонг Лапорта аз даруни бозӣ ба Холланд занг зада гуфт ки алло Эрлинг Холланд, дигар дар ин рақамҳо занг назан, ҳарчанд ки худи Лапорта ба Холланд занг задааст. Соли 2022 рақиби асосии Роберт Левандовски барои беҳтарин нишонзани Аврупо Люк де Йонг мешавад ва эҳтимолан тӯби тиллоиро низ ӯ соҳиб мегардад. Шӯхӣ, лекин ин серьёзни аст. Нико дар дақиқаи 58 каме болотар аз дарвоза зарба зад ва баъдан пас аз партофти Араухо зарбаи Люк де Йонг дақиқ набуд. Бисёри қисми дуюми бозиро футболбозони Барселона кӯшиш мекарданд ки ҳисоби бозиро ҳифз намоянд ва фақат баъд аз ҳуҷумҳои зиёди Мальорка ба аксулҳуҷум мегузаштанд. Ҳисоби бозӣ бояд мусовӣ 1-1 ба анҷом мерасид, вале дарвозабони моҳири мо Тер Штеген баргашт ва сейфи ӯ тавонист ки дар дақиқаи 92 Барселонаро аз гол эмин нигоҳ дорад. Ҳисоби бозӣ бетағйир анҷом ёфт. Баъд аз рафтани Месси, Люк де Йонг аввалин футболбози Барселона аст ки дар як бозӣ 2 зарбааш ба стуни дарвоза бархӯрдааст. Люк де Йонгро баъди ин бозӣ версияи пиртари Холланд гуфта метавонем, вале фақат барои сари зардашон. Дар ҳақиқат Тер Штеген сейфи олӣ анҷом дод ва ман аллакай фаромӯш кардам ки кай бори охир дарвозабони мо чунин сейф кардааст. Аз 3 зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Тер Штеген ягонтааш бо гол анҷом наёфт. Дар бозиҳои гузашта аввалин зарбаи мустақим бо гол анҷом ёфт. Ҳатто собиқ футболбози Барса Сес Фабрегас сейфи Тер Штегенро дар инстаграми худаш ҷой дода дар ҳайрат мондааст. Бо вуҷуди он ки Барселона 15 футболбози асосияш бо сабабҳои гуногун дар бозӣ иштирок карда натавонистанд, вале Хави рӯи ҳалли шикасти Мальоркаро пайдо кард ки ин боиси эътимоди бузург ба сармураббӣ мебошад. Агар ин бозиро Барселона боӣ медод ҳам ҳеҷ кас Хавиро барои гунаҳгор кардан ҳуқуқ надошт. Барселона дар мавсими имсола дастае аст ки назар ба дигар дастаҳои Ла Лига аз ҳама зиёд футболбози гуногун истифода бурдааст ва баъди ин бозӣ шумори иштирокдорони бозиҳои Барса ба 33 нафар расид ки ин рекорди мавсими имсола аст. Дар мавсими имсола фоизи идоракунии тӯбро аз ҳама зиёд ки бале Барселона дорад ки 65% аст. Барса аз ҳама зиёд дар Ла Лига ҳолатҳои гол задан эҷод карда аст. 51 маротиба, 12 маротиба зарбаҳои бозингарони Барса ба стуни дарвоза бархӯрдааст. Як хабари аҷоиби дигар ки ҳангоми Месси дар даста будан шумори подписчикони Барселона дар Инстаграм 99 миллион буд. Ҳоло бошад 104 миллион шудааст ва ин ҷо маълум мегардад ки мухлисони Барселона фақат ба хотири Месси дастаро мухлисӣ намекарданд. баъди бозӣ Хави иброз намуд ки дар ин бозӣ моро Тер Штеген наҷот дод ва Люк де Йонг 3 имтиёз ба мо овард. Бо вуҷуди ин қадар
мушкилиҳои иқтисодию нарасидани футболбозон, ҳоло Барса ҳамагӣ як имтиёз аз мақоми иштирок дар Лигаи Чемпионҳои мавсими оянда камтар дорад. Ҳамаи мухлисонро бо ин ғалаба ва тӯҳфаи солинавии хавӣ табрик мекунам. Бо баргаштани футболбозон ва омадани Марата боварӣ дорам тамоми дастҳои Ла Лигаро дар бозиҳои боқимонда шикаст медиҳем. Ба шумо дӯстон, дар бозии шабина кадом бозингар писанд омад? Вариантҳои худро дар комментария нависед. Ҳамчунин бародарон, агар хоҳед ки аз хабарҳои Барселона вовремя хабардор шавед, ба Телеграм канал ва Инстаграми Барса ТЖ обуна шавед. Дар он ҷо ҳар рӯз аз 3 хабар зиёд партофта мешавад ва он хабарҳоро шумо метавонед бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссилкаи Телеграм ва Инстаграми Барса ТЖ дар описания ва комментарияи ин видео. Тамбалӣ накарда обуна шавед. Дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.